ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми техникахар. Дӯстони азиз, имрӯз навори беҳтарин шудаги навори ҷолиб, яъне ки техникаҳо аз Хитой заказ мекунем бо нархи арзон. Бародармон Даниел дар хизмати шумо ҳастай. Дӯстони азиз, техника трактор мисол дидесем мотоциклро мекунад бо нархи арзон, ҳатман лекин аз номи сомонаи мо Насим ТЖ шумо метавонед салом расонед, бо хости Алло боз арзон мекунад. Ва касоне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки техникаҳои фурӯшӣ барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, дӯстони азиз, марҳамат дар WhatsApp ма 911 32 43 44. дар WhatsApp суратҳоша қатъи маълумоташро кунед, реклама кардан, фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бозен, дар канал подписатсия кунед. Раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Бародари азиз, якта скважини аппарат, яъне ки об мебарорад, ба качалка расм мекунад, то 60 метра далбид мекунад. Дар комплекташ турбоҳошам ҳастай. Доставка то Душанбера. Нархи ҳамин аппарат бошад 40 000 сомониш мега. Доставка то Душанбе. Нави пачка, дӯстони азиз, қабулшон кунед. Хулас гуфтагия ки то 60 метра далбид мекунад. Дар комплект турбоҳошам ҳастай, бе ягон камбудӣ. Дар давоми 25-30 шабона рӯз дар Тоҷикистон, дар Душанбе, яъне ки аз Душанбе шумо, дӯстони азиз, қабулшон мекунем. Рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, дӯстони азиз, ҳамин рақамҳои WhatsApp-шонанд. Метавонед дар тамос шавед. ина нигоҳ кунед дӯстон, тарзи кор кардани ҳамин аппаратро бо диққат тамошо кунед. Дастгири моро фаромӯш накунед. Зинда бошед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо трактори фурӯшӣ 804 астаи соли баромад 2025 сол. Скорсош 8 пеш 8 ақиб, яъне ки дорад кор мекунад. Кондисионер, компрессор. Доставка то Душанбе. Нархи ин бошад 90 000 сомониш мега. Марҳамат, дар рақамҳои экранда метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо касоне ки мототсикл дархост кардагӣ буданд, ина марҳамат электронишро ёфтем. Электрони мототсикл соли баромад 2025 сол. Аккумуляториш 12 ватта будааст ва 45 ампера. Запас ходаш 100 километр мегардад. Максимални скоросташ то рӯи 135, яъне ки рӯи 135 рафта будааст. Доставка то Душанбе. Нархаш бошад 20 000 сомониш мега. Камтараки дига савдо мешавад. Нигоҳ кунед дӯстони азиз ки чанд намудша дорад, чанд свет, кадом светиш ки маъқултон бошад. Бародармон Даниел равонтон мекунад, иншоаллоҳ бо нархи 20 000 сомонӣ. ҳамин Даниел бародармон ҳайш кардагиа то рӯи 135, яъне ки даканса мерафта будааст. Тамошо кунед. дӯстони азиз, дигари техникаамон трактори фурӯшӣ, яъне ки Сито ном дорад, 1204, 120 қувваи аспро дорад. Соли баромад 2024 сол. Скорсош гуфтагия 12 пеш 12 ақиб. Кондисионер, компрессор ҳамаш дар беҳтарин ҳолат мебошад. Доставка то Душанбе. Нархи ҳамин трактор, бародари азиз, 160 000 сомониш мега. Доставка то Душанбе дар муддати яъне ки 25-30 шабона рӯз дар Тоҷикистон, иншоаллоҳ ки дар Душанбе мерасад.
нигоҳ кунед сарсани дарунша ки чӣ хел пачкай истифода бурдагӣ неста. Якумин одам хидм мешавад ки ҳамин техникара ҳай мекунӣ. дар рӯзҳои назм истифодааш барои ин шеъру ҳунар ба ҳаматон бурдборӣ хоҳон ҳастем. 1204 120 қувваи аспро дорад. марҳамат, тамошо кунед. бародарое ки барои даруни боғшона мини трактор кофта иста бошанд, ина марҳамат дӯстони азиз, трактори Volong 804 ҳастаи соли баромад 2025 сол. Скорсош гуфтагии 8 пеш 8 ақиб дорад. Компрессор ва дӯстони азиз ҳамиш хубе ки боз ин дар комплекташ плуг ва фрезер дошта будааст. Хулас нархи трактора 10500 сомониш мега. Доставка то душанбера ҳастай. Ҳай мисли ҳамин технико мисол аз Хитой заказ мегиранд дӯстони азиз бо нархи 10500 сомонӣ. Аз номи сомонаево гап зан, иншоалло ин 500 сомонша скидка мекунад шеъру ҳунар. Ҳатман дар тамос шавед. Рақамҳои ватсапшон дар рӯи экранҳои мову шумост. дӯстони азиз, дигари тракторамон трактори Volong ҳастад ки Volong 504 соли 2025 скорсош 8 пеш 4 ақиб ҳастад. Доставка то душанбе. нархша бениҳоят арзон монага шеъру ҳунар. Метавонед дар тамос шавед ва яъне ки алоқа бароед. нархи ҳамин техникара 70000 сомониш мега. 70 мега. Техника харҳо бадавем ки техникаи арзон дар канали Насим ТЖ. дӯстони азиз, заказ кунед. рақамҳои ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои WhatsApp дорад, 24 соат кор мекунад. метавонед муроҷиат намоед. дӯстони азиз, инак техникаи навбатиямон трактори Volong 504 ҳастаи без кабин, яъне ки мини трактор. хоб скорсош гуфтагия дӯстони азиз 8 пеш 8 ақиб. хоб компрессор дорад. доставка то душанбера. растаможка ҳамаш қоидавӣ мекунанд метиҳантон трактора. хоб дӯстони азиз, нархи техникара 78000 сомониш мега. боз гуфтагӣ аз ҳамин намудиш ҳастай 404 дорем. нархша 75000 сомониш мега. марҳамат бародари азиз, метавонед муроҷиат намоед. аз номи сомонаи мо Шербачо ҳатман саломро фаромӯш накунед. зиндаву сарбаланд бошед. дигари техникаамон трактори Sito 904 соли баромад 2025 сол. 90 қувваи аспро дорад шеъру ҳунар. 90 қувваи аспро дорад. скорсош 12 пеш 12 ақиб. 4 балони пачка дорад. хулас дӯстони азиз, якумин одам хидм мешавад ки ҳамин техникара ҳай мекунӣ. нави пачка аз завод бо нархи 130000 сомонӣ. доставка то душанбера ҳастаи шеъру ҳунар. дар муддати 25-30 рӯзда метавонед дар рақамҳои WhatsApp рӯи экран буда дар тамос бароед. дӯстони азиз, марҳамат, боз мини трактор Volong 504, яъне ки инаш дӯстони азиз дига модел будааст. хоб без кабин, скорсош 8 пеш 8 ақиб, 2025 сол. дар беҳтарин ҳолат. доставка то душанбе. нархиш бошад 65000 сомониш мега. марҳамат шербачо, метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз ҳамин маркаш яъне ки 804 ҳастаи трактор Volong. скорсош 8 пеш 8 ақиб, 2025 сол. нави пачка. ин ҳамин ҷое ки бодармо камера кадистааст, яъне ки ширкати ҳамин тракторо ҳастаи заводаш ҳастаи ки
аз ҳамиҷа падкулуч яъне ки пачка широнар қабулш мекунем бо хости Аллоҳ бе ягон камбудӣ. Растамошка, доставка ҳамаш дар ҳамин дохили 75000 сомонӣ дохил мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, дар рақами WhatsApp-шон ҳатман дар тамос бароед. Рақами WhatsApp дар рӯи экрани мо шумост. Баракат ҳай зиёд кунад. Ин трактори бӯи карагита мо бозар қабул кардем 100 фоиз. Касоне ки ҳамин лавҳанҷон заказ карданӣ бошанд бо дили пур 100 фоиз одамои бовариноканд. Худованд баракат ҳай зиёдтар кунад бозарашон. Аллоҳ акбар. Ин акаҷо роҳи сафед. Ина бача трактора спориде. Ина ба хурсанди акамшон бурдеста. Мале паноҳон ба худо бошен акаҷон. Майл саломат.